эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳури тоҷикистон ба мақомоти масъули молиявии кишвар дастур додааст то 2 ҳафтаи дигар хулосаи тасмими ниҳоӣ дар баробари 2 бонки азими кишварро пешниҳод кунанд. ҷамшед нурмуҳаммадзода раиси бонки миллии тоҷикистон дар нишасти хабарии ниҳоди зери раҳбарияш дар душанбе гуфт, ин дастури раиси ҷумҳур бо манзури идомаи мушкилоти буҳронии Агроинвестбонк ва Тоҷиксодиротбонк аст. ба мақомотҳои дахлдор аз он ҷумла ба вазорати молия, бонки миллӣ ва блоки иқтисодӣ дода шудааст ки ҳамин масъала таҷдид назар карда хулосаҳои асоснокро барои дар амал дар оянда ба кадом роҳ масъалаҳои ҳал намудани масъалаҳои Содиротбанк ва Агробанк пешбинӣ мешавад. яъне хулоса пешниҳодҳои мо то бистума тайёр мешавад ба ҳукумат пешниҳод мекунем. ба гуфтаи раиси бонки миллии тоҷикистон, Агроинвестбонк аз муштариён 738 миллион сомонӣ қарздор аст ва бе ҷалби сармоя наметавонад онро бозпас диҳад. Тоҷиксодиротбонк низ аз 15 000 муштарияш беш аз 500 миллион сомонӣ қарздор аст ки бояд баргардонад. мушкиле ки монеаи пардохти амонат ва дигар маблағҳои мардум аст, сари вақт ба фурӯш нарафтани амволи 2 бонки калонтарин будааст. 738 миллион бе ҷалби сармоя талаботи муштариён сари вақт қонеъ карда наметавонанд. Сармояро ҷалб кунанд. Гуфтушунида оиди ҷалби сармоя 2 сол чи рафта истодааст. Рафта истояд гуфтушунида. Лекин акн мо ҳам хоҳони он ҳастем ки ҳамин 2 та бонк ҳамин маблағҳоро ҷалб кунад, талаботи мардума қонеъ кунад, ҳамин проблемаҳоро ҳал кунад. нокомии ҷалби сармоя барои наҷоти ин 2 бонкро таҳлилгарони масоили бонкӣ марбут ба нобаробарӣ дар мизони уҳдадорӣ ва дороиҳои ин бонкҳо медонанд. ба қавли онҳо, агар ин 2 бонк имкони ҷалби сармояи хориҷӣ дар тӯли ин 2 солро медошт, ба ҳар шарту шароит ризоият медод. яке аз олимони варзидаи соҳаи молия иқтисод як сухани хеле ҳам оиди ҳамин бонкҳои муфлис гашта гуфтагааст ки бонке ки муфлис гаштааст ва ҳангоме ки шумо оно мехоҳед наҷот диҳед аз ҳамон вартаи муфлисшавӣ ки бароред берун, монанди ҳамин аст ки шумо як нафаре ки маст ҳаст ба воситаи шароб бедораш мекунед. яъне ки аз чӣ гувоҳӣ медиҳад? Аз он гувоҳӣ медиҳад ки имрӯз ин 2 бонки низомсоз аст, ягона роҳе ки барои наҷот дорад инҳа бошад маблағгузорӣ аз ташкилотҳои молиявии байналмилалӣ ё ин ки умуман сармоягузории хориҷӣ ки ҳавасманд ҳастанд. таҳлилгарон бар инанд ки ҳукумати тоҷикистон ва неҳодҳои масъули молии кишвар бояд ҳадди ақал то 1.5-2 соли дигар тақдири ояндаи ин 2 бонки низомсози кишварро ҳал кунанд. дар сурати ғайр эътимоди мардум ба куллӣ аз низоми бонкӣ дар кишвар коста гардида, ба низоми бонкӣ дар кишвар халали ҷиддӣ ворид мешавад ва дар ниҳоят ба иқтисоди кишвар таъсири манфӣ хоҳад расонд.